ин намоиш барои онҳоест, ки аз маводи нашрияҳо огаҳӣ ёфтан мехоҳанд. имрӯз муҳтавои шумораи аввали нашрияи Салом Оянда, ки аз тарафи муассисаи давлатии Маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе ба таб мерасад, манзури шумо мегардад. дар саҳифаи аввали он доир ба хонандаи сол дар соли 2020 дар шаҳри Душанбе маълумот дода мешавад. хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 52 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе Сумайя Абдулфаёзиддин бо ба даст овардани бештари холҳо сазовори ҷойи аввал ва ғолиби озмуни хонандаи сол 2020 гардид. дар саҳифаи дигар доир ба наврасони дигари соҳибистеъдоди шаҳр ва ғолибони дигар озмунҳои шаҳрӣ маълумот дода мешавад. яке аз онҳоро мехонем. зери унвони навраси бо истеъдод доир ба Абубакри хурдсол мавод ҷой дода шудааст. Абубакр ҳамагӣ 9 сол дорад. ба ин нигоҳ накарда, ӯ иштирокчии фаъоли чорабиниҳои фарҳангии сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ буда, бо истеъдод ва маҳорати нотакрораш дили ҳазорон тамошобинро тасхир намудааст. бояд зикр кард, ки Абубакр Отахонов яке аз таълимгирандагони маҳфили асбобҳои зарбии муассисаи давлатии Маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе буда, тӯли 5 сол аст, ки дар ин маҳфил аз устоди кордону соҳибтаҷриба аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Наимҷон Рӯябов сабақ мегирад. Абубакр дилбохтаи санъат аст. вай баҳри сайқал додани маҳорати худ пайваста саъю талош дорад. устодон низ дар симои ин навраси бо истеъдод санъаткори хушзавқу умедбахшро дида доимо бо ӯ кор мекунанд, ҳунару маҳораташро сайқал медиҳанд. ӯ яке аз аъзоёни фаъоли ансамбли кӯдакон ва наврасони муассисаи давлатии Маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе шукуфаҳои пойтахт мебошад ва бо барномаҳои рангини хеш дар чандин чорабинию озмунҳо ширкат варзидааст. Абубакр дар даври аввали шоу озмуни ҷумҳуриявии телевизионии кӯдакону наврасон Парвин бо навозиши асбобҳои доира ва таблак баромад намуда, сазовори холи зиёди ҳайати доварон гардид ва ба даври дуюм рохат гирифт. ин муваффақият Абубакри Наврасро рӯҳбаланд гардонид ва санаи 17 декабри соли 2020 дар даври дуюми ин озмун ҳунару маҳорати худро пешкаши доварон гардонид. ӯ тавонист бо навозиши 3 асбоби зарбӣ даф, доира ва таблак дили доварон ва тамошобинонро ба ваҷд ораду яке аз ғолибони ин давр гардад. доир ба ғолибоне, ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, дар соли 2020 дар шаҳри Душанбе муваффақ шуда то ба даври ниҳоӣ расидаанд, саҳифаи навбатии нашрия маълумот медиҳад. ҳамарӯза дар Маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе чорабиниҳои зиёде баргузор мешаванд ва нашрияи Салом Оянда ба таври муфассалу мухтасар доир ба ин чорабиниҳо хабарҳо нашр мекунад. дар саҳифаи 4 ин шумора доир ба вохӯрӣ бо адиб Азизи Азиз ва баргузории як семинари машваратӣ дар муассиса хабар дода шудааст. волонтёр шахси воқеие мебошад, ки ихтиёран ё бо интихоби озод кор ва малакаи худро ба таври бемузд бо ташкилотҳои ҷалбкунанда ба манфиати ҷомеа пешниҳод менамояд. доир ба таҷлили рӯзи волонтёрон дар Маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе, нақши онҳо дар ҷомеа ва сарфароз гардонидани беҳтаринҳо бо тӯҳфаҳои хотирмон чорабинии хотирмоне баргузор гардид, ки ҷараёни он ба таври муфассал дар нашрия инъикос ёфтааст. вобаста ба 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ, омӯзгор Гулбаҳор Ҳайдарова доир ба инкишофи ташаккули мантиқии хонандагони синфҳои ибтидоӣ чанд саволи мантиқӣ ҷой додааст, ки якеро бароятон пешниҳод мекунем. акбар ва муҳаммад насабҳои Абдуллоев ва Холиқовро доранд. кадоме аз ин насабҳоро ҳар яке аз писарон доранд, агар Акбар аз Холиқов 2 сол калонтар бошад? савол хеле осон асту умедворем ҷавобашро худатон меёбед. аз Калила ва Димнаи Ҳусайн Воизи Кошифӣ дар саҳифаи навбатӣ ҳикояе бо номи Подоши хиёнат оварда шудааст. ду рафиқ буданд, яке оқил, дигаре ғофил. яке аз ғояти зиракӣ ва нақшбозӣ 1000 найранг бароб мезад ва ӯро тезҳуш мегуфтанд. дигаре аз ғояти аблаҳӣ ва нодонӣ суду зиён аз ҳам фарқ намекард
ва ӯро хуррамдил мегуфтанд. онҳо хоҳиши бозаргонӣ намуда бо маслиҳати якдигар рӯй ба сафар оварда манзилҳо тай мекарданд. иттифоқо дар роҳ халтаи зар ёфтанд ва онро ғанимат шумурда аз роҳ боз истоданд. тезҳуш гуфт: эй бародар, дар ҷаҳон суд нокарда бисёр аст. ҳоло бо ин халтаи зар қаноат кардан ва дар гӯшаи кошонаи худ ба фароғат ба сар бурдан беҳтар менамояд. пас баргаштанд. чун ба наздики шаҳр расиданд, ба манзиле фуруд омаданд. хуррамдил гуфт: эй бародар, ин зарро қисмат кунем ва аз дағдаға халос ёфта ҳар як ҳиссаи худро ба ҳар чӣ хоҳем харҷ намоем. оқибати ҳодиса чӣ шуд? зарро чӣ тавр қисмат карданд? оё онҳо дар ҳақиқат рафиқ буданд? пас аз мутолиаи пурра ба ин саволҳо ҷавоб хоҳед гирифт. саҳифаи охири ин шумораи нашрияи Салом Оянда бо пешниҳоди чанд шеър аз эҷодиёти навқаламон ва боз чанд матлаби хондании дигар иборат аст, ки худатон дар вақти мувофиқ мехонед ва баҳра мегиред. ин буд шарҳи маводи дар шумораи нахустини соли 2021 нашрияи Салом Оянда, ки аз ҷониби муассисаи давлатии Маркази эҷозиёти кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе ба таб мерасад ва намоиш барои онҳоест, ки аз маводи нашрияҳои гуногун огаҳӣ ёфтан мехоҳанд. хуш бошед.